Барои кадом ҳунарат ман туро ба кор гирам? Дугона ҷон, агар ҳаво ҷанг кунад, ту чӣ кор карда метавонӣ? Барои ман мушкилӣ нест. Овоза чӣ хел? Маҳин. Хайрият, овози ту барӣ набудааст. Бо вайфай дӯстӣ дорӣ? На танҳо бо вайфай. Бе ёрдами ман худат либосро ҷафида хушк мекунӣ? Лозим шавад, хушк мекунам. Ба кор қабул кунӣ? Албатта, ту ба кор намон дигар. И қаду қомата бинане, рангума ҳамакора буданаш маъқул. Ба ман ҳам маъқул, мегирем. Мардакҷон, инҳо ҳамаш бо ҳунар ку. Албатта, чунки истеҳсоли Артел. Мехоҳам, ки ҳамашро гирам. Мегирем. Чӣ? Бо иқдоми калон аз Алиф. Иқдом давом дорад? Давом дорад. Иқдоми калон аз Алиф дар Артел: мошинаи ҷомашӯӣ, телевизор, чангкашак, тафдон ва дигар молҳоро ба насия то 18 моҳ бе комиссия гиред. Шитобед, иқдом аз 10-ум то 18 ноябр давом дорад. Ҷашни харидҳои сол сар шуд. Муфассал дар сайти alifshop.tj ё ба рақами 900 занг занед.